Ширибек Давлатмамадов. ихтисоси асосии ман ҷарроҳи умумӣ дараҷаи олӣ. Дар соҳаи ҷарроҳӣ 52 сол собиқаи меҳнатӣ дорам. Ба ҳамри тақдир баъди ба нафақа баромадан аз соли 2010 аз ҷиҳати набудани танқиси ҳамун солҳои ҷанги бародаркуш ки маводи хӯрока набуд, маводи доруворӣ набуд, ман маҷбур шудам барои табобати касалон муроҷиат кунам ба табиат модар. ана ман сар кардам ҷамъоварӣ, хушкондан, нигоҳ доштан ва мувофиқи нишондода ба маризон бо гиёҳҳои шифобахша пешкаш кунам. доруҳое ки аз гиёҳҳои шифобахш тайёр мекунам ин обдам, обҷӯш, хока, баъзе гиёҳҳо барои обзанҳо яъне ванҳо, барои дарди сӯдмурра, буғумдард ва ғайра, остеохондроз ва ғайра ман фармоиш медиҳам. ғайр аз ин ман сару кор гирифтам ба чашмҳои шифодармонбахши Бадахшонзамин ки аз тарафи мутахассисон зиёда аз 72 чашмаи гарму хунук омӯхта шудааст. дар бораи чашмҳои шифобахш як китобча нашр кардем лечебный минеральный источники Памира ки зиёда аз 57 чашма бо нишондод, ҷойгирии ҷуғрофӣ, чашмҳое ки қад-қади роҳи мошингар дар назди қишлоқҷойҳо ҳаст, ахборот дода шудааст ба мақсаде ки мардум фаҳманд ки ҳамин чашма ба кадом касалиҳо дору мешавад, вақти давраи табобат чанд маротиба, чанд рӯз чашморо ҳам ба таври истифода бурдани даруни нӯшокӣ, ҳам дига ба таври қабул кардани обзанҳо китоб навистем. дар бораи гиёҳҳои шифобахш бошад, китоб навистем дар бораи набототи дармонбахши Бадахшон ва истифодабарӣ, оно соли 2010 ки зиёда аз 110 гиёҳи шифобахш инчунин ба касалҳои гуногун хосиятҳои шифобахшӣ ва ё ҷойгирӣ ва ё таркиби кимиявӣ ва ё шакли тайёр кардани доруворӣ аз гиёҳ аз тариқи обдам, обҷӯш, хока, қабул кардани ванҳо низ дар ин китоб дарҷ шуда истодааст. китоби дигар ки нашр кардем табобат бо асал. бисёр касалиҳо ба воситаи асал табобат карда мешавад, аз он ҷумла бо якҷоyӣ гиёҳҳои шифобахш. ғайр аз ин китобча дар бораи гелдармонӣ, доруи бепул ки мо васияи духтурон истифода намебаранд, табобат бо гиёҳ, бо лой. зиёда 40 намуди гел дар табиат мавҷуд аст. ҳар як гел хосияти шифобахшии худаша дорад ва онро ба таври ҳам дарунӣ ҳам берунӣ истифода бурда лозим аст дар тиби муосир, дар тиби мардумӣ. ғайр аз ин ташкилоти ҷамъиятии гулу гиёҳ тақвими ҷамъоварӣ, хушкондан ва нигоҳ доштани гиёҳҳои шифобахшро низ ба таб расонд ва харитаи чашмаҳои дармонбахши Бадахшон низ дарҷ карда шуд. ҳозира замон ғайр аз обдам, обҷӯш, хока ва обзанҳо тайёр мекунем. мана қиёмаҳои шаробӣ ман аз решаи зарбиқ золотой корен, мана тавораи чормағз, перегородка грецкого ореха, аз меваи каштан қиёмаҳои шаробӣ тайёр мекунам. мувофиқи нишондод ба касалҳои гуногун мо инҳоро пешкаш мекунем. ташкилоти ҷамъиятии гулу гиёҳ дар муддати аз соли 2010 то ин ҷониб мана 20 китоба ба нашр расон. албатта сарпарасти асосии мо фонди Крестенси мебошад ки маблағгузорӣ мекард. ба воситаи ҳамин ёрии беғаразонаи фонди Крестенс 20 китоб ба нашр расонида шуд ва бисёртари гуфта намонад, бисёртари китоб ба мардумон ройгон тақсим карда шуд ва ба ҳамаи китобхонаҳои ҷумҳуравӣ ва вилоят низ ройгон ин китобҳо супорида шуданд.
غیر از این دارویی که ما تیار میکنیم در تشکیلات جمعیتی گلگی باید ما آدمای کم بضاعت سابق دارال ملت همین شکل دارو را من رایگان به مردم پیشکش کرده ایستادم.